Дӯстони мо, аз якум икс барои ҳар яктаи шумо $100 омода кардагианд. Дар ссылка и дар комментария буда медроен, ҳангоми регистрация промокоди ёвонира истифода мекунед ва шотона пур мекунед, соҳиби $100 мешед. Шанси худтона айдаст натиҳед. Ссылка дар коммент. Солҳои нави ҳамаи мо шумо муборак. Дар бораи ҳама сухан кардем, дар бораи суратгиро сухан накардем. Қиссаи навбатии мо дар бораи суратгиро. Я Мирзо гуфтани суратгир будай. Хай, ҳоли шароитам безеб, боду ҳавоам безеб, хай намебинем, биродаро. Ҳамун суратгирхонааш бечора ай саҳар то бегар мешини, ягон кас намебиёяд. Яке қариби бега ҳафт одам медуроянд, анама хел поясо бастагӣ, ҳама хойдавӣ. Суратгир шумоен? Ҳо, моем, ака. Моро сурат бигӣ. Майли, ака, чӣ хеле сурат бигирам? Короче, мо диди чанд одаме мо? Ҳафт одам. Се томонан хеле нападать мекунем, се томон нападать мекунем, чорти дигамон как будто гирехтесем. Фаҳмидеси, ака? Ҳо, фаҳмидесам. Фаҳмидаси ки бошӣ, давай. Иш се та ай тараф ҳам мустор куллу мекунам, поясо дар гардан кушол, ӯ чорта ҳам хе пақак пақак как будто гирехтесиям. Ширақ сурат мегира суратгир. Гуфтай, биродар, я ташам чанд сум меша? Хай, ҳама меша. Аввал шумо маро бигӯед, чанд дона тиёр кунам? Я ташхасдай, гуфтай, ду дона. Гуфтай, ме ҳеҷ наф суратгир Мирзобек гуфтай, ме ҳеҷ нафаҳмидам. Шумо ҳафт одам, шумо ҳафт одам, чу вақт ду дона? Гуфтай, ту долбоёб и чӣ? Моро мастер гуфт, ки ду дона сурати се бо чор биёр. Сарбаланд бошем, биродаро. Ҳаматон дар тани сиҳат. Бигзоред соли говай барзаговай шумо дар хирсандӣ биёрад.